Салом алайкум бародаро. Бародаро мара як бародар занг зад гуфт ман спецприёми сахр вада як чанд рӯз хоб кардам мега. Ин ҳами мардак фиребгарӣ карда ҳамун даъани дари ҳамун спецприёми сахр вада места. Як матиз дора мега. Ҳамуҷада мешинаву ҳами касе ки ҳами мисол посилка меёра ё ки ягон бародарша диданӣ меоя ҳамода 10,000, 15,000, 20,000 ҳам хеле сум гирифта мақсад меброрум ҳамун бачара гуфта ваъда мекуна. И бачарам меброрум гуфта ваъда карда набровардага и ҳозир яку сумма битен мега. И мардак ҳарчи боҳона карда чи гирехта гаштааста. Илтимос ина ман номероша мемонам бародаро ягон шербачаи хеле боша ки дили гурдадор илтимос ҳамира бифаҳмонед. Майли анде сумша ҳам натававу ҳами бифаҳмонед ки ҳами мардуми ғариба илтимос фиреб накунанд. Раҳмат ба ҳаматон.